телефонои буҷетни A3 ва телефони Infinix Note 3. Телефонои Redmi A3 мешаванд 4x128, 3x64 мешаванд. И панелашонай светои сиёҳ, кабуд, сабз ва чӣ бугум сафеда нест, ҷоб мешаванд. Телефонои Infinix Note 3 бошад памяти 8x128 ва 8x128. И якам бошад свети сиёҳша харидорӣ кардагиам. И якада Redmi A3 харидорӣ кардагиам. Чихол задем, стекло задем, активация кардем 100% гарантӣ тамош ҳоз бо менависем ва мебинем ки яка чӣ мебурад. Пеши падарка гирифтан мегӯм ки ин телефон буҷетни 13 мегапиксел камера дорад, ҷои зарядкаш Type-C, 5000 мАч батарейка дорад. Фронталная камераш бошад 8 мегапиксел аст. Телефон яка харидорӣ кардагиам, чихол стекло комплект полностью ина брат. Ин телефонтай айҷа бошад падаркатона яка бигирем. Падарка якара мебинем ки чӣ мебурад. Падарка камаш мондагиам ва падарка яка чӣ буромад. Падарка яка наушники беспроводной. Ина брат, хел соҳиби як тена хели наушники беспроводной шуди, Bluetooth касиай 14-12 соат бе проблема заряд мебарад. Фаҳмидед? Мезани мегардид. Боата бо ягон баън дига шанад. Маъқул нашавад. Яка писандиш. Яка писандиш маъқул наши дига шанад. Ва якам бошад телефони Infinix Note 3 гирифтагиам. Телефони Infinix Note 3 хубиш медонед чӣ? Хубиш дар ин ки телефон дуа тега плёнка заводской дастидаш, скрипка барои симкарта баровардан дора. Просто соҳиб надора гуфти гапо. Мегири телефона истифода мекунӣ. Стеклоша бесплатно мечаспонем, стекло заводской айхича. Холош чихоли разважняй. Телефон як 64 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка, ҷои зарядкаш Type-C. И бошад телефон динамика надора, фақат калонкаш айблон мекунад. Ҷои зарядкаш гуфтем Type-C. Телефоно барои нархҳои иро фаҳмидан, рақамҳои болои экрамдагида менависен дар WhatsApp ё ки занг мезанен, ё ки описания дар описания Telegram канал мемонад, дар Telegram канал мегӯем подписа мекунем, нархҳои ҳама рӯзаша арзон қимат мешавад, ҳамаша рӯза худтон мебинем. Якам телефони Note 3 гирифтагиам, яка телефонтон упаковка кардем 100%, рӯз яка гарантӣ телефонтон менависем ва мебинем ки падарка якаму чӣ мебурад, яка падарка кадр шуд. Так, падарка яка чӣ буромад? Падарка яка буромад калонка. Калонка буромад. Боз яка соҳиби хел tasviri калонка шуди. У калонка нишонде. Калонка нархи фурӯш 1800 рублай. Нигоҳ кунед калонка чӣ хуб дорад. Калонка дар Wi-Fi инста подключат мешавад. Соат ҳам мехона, ҳам соат чанд нишон метавад, ҳам градуси ҳаворо нишон метавад, чанд градус гармай. Бози ман саҳар просто такам хемондам 31 градус бе интернет. Аки намедонам ин рост мега дурӯғ мега. Дар болои экранаш ҳам хеле ҳам соатам нишон метавад, ҳам тақвими иншоалло ҳамин санара, ҳам градуси ҳавора. И падарка буромадагия, падарка инами яка. Бошад яка зарядка дорад. И хушу мехонад. Туя 100% мегзарад. 3-4 соат туя 100% мегзарад. Насиби ҳамин яка гардагиам ошавад. Рақамҳо дар болои экран ай доставка дрни Москва, доставка ҳама шаҳрҳои Россия, доставка шаҳри ноҳияҳои Тоҷикистон ҳам ҳастад. Рақамҳо дар болои экран барои закази телефон Redmi A3 ва Infinix Note 3 магазини Realfon. Хуш омадед.